салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои юристиҷаи барномаи нав ҷавоб ба ҳамун саволое ки дар комментария пешкаш кардагӣ будем. подписчико бисёре баъд гуфтанд ки дар ҷои торикӣ сиёмка мекунӣ, ҷо майда ҷо таиваз кина, хоҳиштон иҷро кардем. нависта иҷада Сафарзода. принсип чия? дар бораи принсип гап зан. принсип ба ки маънош асос, усул, бунёд ва эътиқод, ақида, дигар чизора, ҳамин чизора принсип мегӯянд. раҳимҷон навистай: салом бародар, як эълон дорум, чӣ хел расоне метавонӣ паҳн карда? бахшиш бародар, ягон реклама намекунем, эълон намекунем дар ин канал. эҳсон навистай ки коррупсия барои камбағалоай дар Тоҷикистон, 99% коргарои Тоҷикистон ҳамаш. рашид навистай: салом ака, дар хона 1000 дона мурғ кунӣ, налог месупорӣ ё ки намесупорӣ? илтимос. агар хона дар дохили шаҳр бошад, дар дохили шаҳр мумкин аст, берунаи шаҳр бошад мумкин аст ва зиёда 100 дона чизе ки ту даход меёрӣ айрӯи кодекси ҳами андоз бигирӣ, бояд ки мисол ту 1000 дона гуфтаси, зиёда 100 дона агар бошад, ту бояд аллакай налог бисупорӣ, андозша бисупорӣ. Фазлиддин Олимов навистай: салом акай Сорбон, мора як одамай Тоҷикистон кор овард шаҳри Санкт-Петербург. вақти омаданмон гуфт дар пултон атифчат мекунам, 6 моҳ кор кардем, ягон сум нагирифтем, надод пула. ай мо гурехта гаштаи сай наметапла ҳамсоямонай Тоҷикистон дар бораи Тоҷикистонда дар бораи ҳами даъво кунем, дар Тоҷикистон метонем пулмона гирифта. қонун чӣ мега дар ин бора? илтимос ҷавоб де. дар ҳаму Федератсияи Россияра метавонӣ даъво карда ба посолствияи Тоҷикистон, дар Тоҷикистон ки даъво карданӣ бошӣ ба суд муроҷиат мекунӣ, ариза пешниҳод мекунӣ, баҳси судия. Ҳабибуллоҳ Каримов нависай: Сорбон, салом алейкум, хундаи саляр раснамошка мегуфтӣ чанд сомон мешава? илтимос. мутобиқи нархномаи нави ҳами раснамошкакунӣ, яъне ки ҷое ки раснамошка мекунанд, ҳамун терминал, бози ай соли 2006 боло шидагӣ ва ту дар иҷа соли мошин тана навистай. агар ки ай Федератсияи Россия мошина оварданӣ бошӣ, фоизаш 38% миёри дар иҷа дар ҳамун терминал, ҳар як мошин нархномаи хича дорад, ба ҳамун 38% ҳисобаш мекунанд. агар ки ай тарафҳои Европа оварданӣ бошӣ, фоизаш 43%. ай рӯи ҳамин нархнома ҳамин 38% ё 43% ба ҳамун нархномаш зарб мезананд ва нархи раснамошкаш мебурояд. ай соли 2006 боло. инак бародаро, саволо бисёранд ки бисёртараш бо павтор наомадагиянд, саволои такрория, ба ҳамин хотир ҳамин қадарша тасмим гирифтем ки ҷавоб бидем. ва чӣ хеле ки гуфта будам, ман мавзӯи рӯз дорум. мисол дар ҳар як мавзӯе ки ҳоз дар ҳами байни халқ рӯ медиа ҳодисаҳо ба чашми мо шумо бисёр мераса, ман мехоҳам дар ҳамин бораҳо бисёртар гап занам, то ки ҳама ба ҳамин чиз нуждат садора ки бидона ки чӣ гап шид, чӣ хеле шидак. ва як барнома карда будем дар бораи қиматшавии маҳсулотҳо дар бозорҳо пешаи Рамазон. чӣ хеле ки тамошо карда будем барномаро ва ман ҳамаи комментариҳои шуморо хондам, чизе гуфтен нагуфтен. ва боз як чиз дига ман дар ҳамин бора гуфтанем ки давлат ҳамин чиза пешгирӣ кард. яъне чӣ хел пешгирӣ кардак? мақсад ҳами як ҳафта, ним ҳафтае ки дар бозорҳову дар магазинҳову дар дигар ҷойҳое ки ҳами нарх навора баланд карданд пешаи Рамазон, ай тарафи шаҳрвандо муроҷиат бисёртар шид ва дар ҳамин бора ҳукумат як қарор бировард, ҳамаи ҳамин маҳсулотҳоро нархномаи арзон, яъне ки арзони ҳамун пештараш, гӯшт мисол 40 сомон буд, ба 45 сомон, 47 сомон нархш рафта буд, ҳамуро ба нархи аввалаш баргардонидан ва дар қарор гуфта шидагие ки ҳар ҷое ки харидорӣ кунӣ мерен, мисол дар нархнома 40 сом гуфтагие, агар шумо харидкунӣ равен гӯшт 47 сом бошад, дар ҳамин ҳолат шумо метавонед ба ҳукумати шаҳр адреси ҳамун мағоза ё ки ягон бозора бигирен, ба ҳукумати шаҳр ариза пешниҳод кунед, ҳамун фурӯшандара 12000 сомон ҷарима мекунанд ай рӯи қонун, то ки нарха боло набардоранд. ва ман ба ҳамаи ҳамин савдогаро, фурӯшандаҳо чӣ гуфтанем? мақсад вақте ки шумо нарх навора баланд мекунед, ман как юрист шумо да гуфтам метавонам ки шумо двайной зарар мебинед, яъне ки давлат ҷариматон мекунад. ҳамун нархе ки қимат мекунен зарар мебинен, ҳамун пули қимат кардагитона 1 сум 2 суме ки ҳастай, ҳавая бо дар болош зиёдатӣ ҷариматона месупорен. ва ба ҳамин хотир аз ҷиҳати мусулмонгариро ҳам бигирем, агар ҳамин дуруст нестай, ба ҳамин хатоиҳо роҳ натиҳем. Рамазон ба ҷое ки шумо нарх навора арзон кунед,
دهقان دیگر چیزا نرخ ارزان میگیرن میارن قیمت میفروشن و همین خطاگی رو نتیند که انتی مونوپولی همین چیزا نظارتی سخت میکنه و در قبشون که بغلطین همو یک بردن اونی دهانتون هم با میمونین. برادرها برنامه را به انجام میرسونیم. در پناه خدا باشین. در کانال ما یوریستی جی подписаться کنین. با یگان سوال دیگه باشه سوالتون پیشنهاد کنین. پناه خدا باشین. همه کسی